علیکم برادرها. من حافظ میرعلی شیرعلیویچ هستم، از شهر وحدت هستم. مقصد خلاصه گپ برادرها، با همت یک چی گفتنی هم از شما خواهش داریم که برادر ما حافظ سفرعلی شیرعلیویچ سال 2011 با مسکو آمده بود. سال 2013-14 با نیج نوگورод рафтагӣ ба ҳамтад мақсад бенум нишон шудагӣ. инай додарак ки мебинед ин бачаша 16 сола. мо дар шаҳри Москва ҳастем. мақсад кӯдака ҳози мақсад гирифтем овардем шаха шукронаи худованд ки нигоҳш мекунам ранги фарзандои худмо худам. мақсад бародаро кадомет ки мақсад ҳамин одама инами суратҳое ки ҳозир мебинем дар болои экран, ҳамин одама дар куҷое мебинед. мақсад ҳамин бародара дар ҳамин номерои дар таи экран буда занг бизанед, чунки дар хона падару модар мақсад фикри фарзанда мекунад. боз мақсад зану фарзанд соҳиби 3 фарзанда, бачаи калонишина, я духтара я бачаи дига дорад. мақсад муддати ина чанд сол? 9 сол меша ки беном нишона, 9-10 сол. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. ассалому алайкум бародарои азиз, апах модару хоҳарои азиз. нами сурате ки дар ҳамҷа биромадистай, сурате ки ҳами бародару хедаҷи бо калонтараш мондам видеора хитон дидем ки фарзанди 16 солаш мақсад Москва омада дар ғарибӣ имрӯз кор кесте, аммо падараш 9 сол бедарак аст. мақсад кӯдак калон шид, аллакай имрӯз 16 сола шид, имрӯз бо ғариб шид. барои падара ёфтан мақсад ғарибӣ омад ва барашда бародари ҳами бародари гумшидагие. барақай ҳаматон хоҳиш мекунам бародарои азиз, илтимос ҳами бародари дидестен, ҳами номерои дидестен дар экран, илтимос ҳаматон фақат як хоҳиш ҳамиқа ки видеоро просто паҳн кунед дар ҳама ҷо. шояд ки зинда буданаш ё мурда буданаш, ягон дараги шояд ки шавад. аз шумо ҳамиқа хоҳиш, намегӯем ки ӯ лайкай чия, не, фақат паҳн кунед. тамом бародарои азиз, фақат видео дар ҳама ҷо паҳн кунед. чи имо история дори, ватсап дори, чизе дори надори, фарқияти нест бародаро. фақат паҳн кунед ки шояд ки як таи шумо сабаб мешавед ки ҳами додарак падараша меёвад ва и бародар бародараша меёвад. барои ҳамиқа илтимос ҳаматон хоҳиш, видеоро ҳама каса поделиться мекунем ва чӣ фикри ақидаи дорем дар анами поён мақсад дар комментари бинависем. худованд ҳаматон нигаҳбон боша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарони хоҳарони мусалмон.